ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, мо айни ҳол қарор дорем дар ноҳияи Восе. Як хонара ма баҳри шумо навори зинда карда пешкаш мегардонам ки анами хонаи бордоро ноҳияи Восе, деҳаи Правда, номи пешнаш чия? Пешнаш Садлои Шариф. хона 6 сотиқ масоҳат дора айни ҳол. Инаҷада бо плюс як хонаи дигар, фундаментш рехтагия 1 метр баландӣ, дарозиш 6, паҳмиш боша 3 ба 30 бардор азиз. Иҷада як 700 донаи дига смен блок ҳаста, мақсад ира ремонт мекунам гуфтан ки дига накарданаш. Хулас 4 тараф чихе ки хонара диде сенхитон баландтар кардаги, маҳкам кардаги. Сараввал ма шумода нишон метам бардоро. хона обши 6 сотиқ замин дорад. бардоро иҷаш кухняй, мақсад медро иҷада хироброг мепази иҷа мехел мегзарем ба дигар ҷо бардоро. ана иҷаш боша амборхона. иҷада метавонем ки гандам ё ки орд чизе ки ҳаста мақсад мегзарем бардоро. анаи тарафш боша агар ана иҷада бардоро мақсад чакдонхона ҳастай. иҷа нони очагӣ мепазен хитон. касе ки нарманд аст нони очагӣ. анаиш боша бардоро баня, яъне ки иҷа ҳамом. иҷаш ҳамомай. иҷа ҳамом шарт нест ҳамаша шомтем. касе ки мақсад конкретни харидор боша агар биёя худаш бо аз наздик боша мебинам. хай уҷаш ҳоҷатхона мешавад дӯстон. уҷаш ҳоҷатхона. ҳавли намехел. намехел ҳавлия. ва шумо доҳози қисмати дарни хонара насиб боша ишон то метам бардоро. касе ки ами каналда мақсад нав омагияй ҳатман масъалаи лайкора мебинем, дар канал обуна мешем дӯстон. мисли ҳамин со агар шумо ки дошта бошед хона, мошин, замин чизе ки ҳаст, метавонем ки рафта аз наздик хонаи шуморо навор кунем бардоро. бетараф набошен. касе ки аз ноҳияи Восе хонахар ҳастанд, комментарии маро пур кардем бардоро. аз шумо миннатдор ҳастам. ба қисмати дарни хона мегзарем. фикр мекунем ки хона ҳолатишта сестанихашта арзанда мегзарем. бисмиллаҳир-роҳмонир-роҳим. анаҷаш қисмати меҳмонхонаи дӯстони азиз. иҷа меҳмонхонаи ин хонамон 6 ба 30 ай. чихе ки дидесен хитон 6 ба 30 хонаи хоксорона, яъне метавонем ки бидроен зиндаги кунем. хонаи тайёране конкретни пул дар кор мега, аз ҳамин сабаб фурӯхтаниям. агар пул дар кор набуд намефурӯхтамш, яъне намехоҳ ҳолат хона ҳамин састе ҳамин гуна. ҳатман фикротона бинависем бардоро дар комментария. бетараф набошем нашоти хона. иҷаш боша анаи тараф хонаи мешитани, яъне хонаи мешитани. иҷада печка ҳаста хай. айни ҳол свет мурдаге. документои хона бардоро 100%. документои хона 100% мега, мақсад нашуд документо умуман дилтор дур нарава ки обманмон мекуна, яъне ки фребмон мекуна гуфта. документои хона созай. анаиш боша як хонаи дига. обши 3 хона. хона охтон десен ремонт дора. средни состояние, яъне аз ноҳияи Восе бардоро. аз ноҳияи Восе амҷа таксиёи Қурбоншаҳид Правда мегин, назди таксиёи Душанбеда ҳастай. мақсад мешинен то дари хонатона миёратон. дӯстон, ба қисмати калидори хона мегзарем. яъне калидор дарозиш 6 ай. дарозиш 6, паҳмиш боша 250. ина бинен. як маротиба агар ма шумо да қисмати беруни ҳавира ишо метам. ина мехел ҳолатаи хона. хона мехесесена қарор дорад айни ҳол. нархи хонара бардоро нархи хона хайхтон диден, масоҳатш калонтар, ҳама чизи чора дора бардоро. ҳамом дора, ҳоҷатхона дора, баня, ҳамаш ҳаст. яъне нархи хонара 320 000 сомонӣ мегӯяд. ҷоҷои обод, ҳақ ҳамсоя ҳама гирда атрофтан зиндагӣ кардесам. фикр мекунем ки дар нархи худаш
ҳолати худашда арзанда. Об свет ҳаста, яъне хай светам бегонӣ агар бишава, неки об доранд. Ноҳияи восил аз ҷиҳати об умуман танқисӣ намекаша бардоро. И бисёр одам маълум. Касе ки айвосил боша, ира чун медонед. дӯстон, нашуди хона бетараф набошед, яъне конкретни харидор мега ҳатман занг бизана, боз биён аз наздик бибинед. Бардоро дар наздикии хона, яъне ки мактабам ҳаст, мақсад фарзандакӯ шумо азоб намекашад, харибай мега мактаб, масҷидам ҳаста, беморхона ӯ болотар да бардоро медпунктам доранд. Медпунктам ҳаста, яъне расидем ба анҷоми барномаон. Касе ки ҳамин каналда нав омаги буд, ҳатман обуношем бардоро. Клиентҳо бетараф набошед. То наврҳои оянда худованд ёрумададгортон бошад. Паноҳтон ба худо ширминар. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки Акаи Нозима тавсия метем, ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону Бухтару Кӯлоб, Восиф, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Тоҷикистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. Марама занг зад дӯстон роҳӣ кунед бортонро.